Чун модарам аз дунё даргузашт, падарам ёди хонаи нав кард, яъне хонадор шуд. Ман хеле наврас будам. Чандин сол пеш буд ин ҳодиса. Сабук будам, беандеша будам, сиёҳу сапеди зиндагиро намефаҳмидам. Аз даст додани модарам бароям як фоҷиа буд. Пас аз чанд сол хабар доданд, ки падарат соҳиби фарзанд шуда, яъне духтарчадор шудааст. Табиист, ки сахт алам кашидам. Намедонам, рашк кардам, дар табу таб сӯхтам, ки муҳаббати падарро гум мекунам. Ва ҳамеша фикр мекардам, вақте ки ман бо фарзанди падарам, яъне бо хоҳари худам дидор бубинам, бо ӯ чӣ гуна муомила хоҳам кард? Оё ман метавонам ӯро дӯст дорам? Яъне нафареро, ки ба фикри ҳамон вақтаи ман муҳаббати маро аз падарам дуздидааст. Аслан ки ин кӯдаки маъсум ҳеҷ гуноҳ надошт, вале ҳеҷ бо ин ҳодиса, бо ин воқеа созиш карда натавонистам. Ростӣ, рӯз то рӯз аламам зиёд мешуд. Билохира ҳамроҳи хоҳарам ба хона омадем. Бо хашм омадам, албатта, бо ғазаб омадам. Пеши худ қарор гузоштам, ки ӯро рӯи дастонам намегирам, бо ӯ шӯхӣ намекунам, бо муҳаббат сарашро сила намекунам, гӯё барои ман бегона аст. Дар назди дарвозаи ҳавлӣ як духтарчаи хеле хурдака, ки тахминан 2 сола менишаст. Мӯйҳояш жӯлида, дасту рӯяш хоколуд ва домани куртааш пур аз гарду чанг. Аз қошони сиёҳи пайвандиаш, бинии теғадораш фаҳмидам, эҳсос кардам, ки хоҳари ман аст, яъне духтари падарам. Хостам аз канораш бигзарам. Бадин хотир дарвозаи ҳавлиро боз кардам ва хостам дохил бишавам, ки ӯ машғули бозӣ буд. Сар бардошт ва чашмакони маъсумашро ҷонибам духт, дастҳои кӯчакашро ҷонибам дароз кард, гуфт, яъне ака, акоҷон. Намедонам, чӣ ҳолат бо ман рух дод. Ғайриихтиёр ба замин хам шудам, ӯро аз замин бардоштам, гарду чанги доманашро пок кардам, аз дасту рӯяш бӯсаҳо гирифтам ва ҳарду вориди хона шудем. Гирияи беовоз кардам ва ӯро дӯст доштам. Нафратам, хашмам, ғазабам ҳамон ҷо мурд, ҳамон ҷо хок шуд. Имрӯз хоҳараки азизи ман охирин лаҳзаҳои хуши падарам дар зиндагӣ бузург шудааст. Бар асари наврасиҳо, хомиҳои кӯдакиву бачагӣ муҳаббаташро зомин шудам. Ёдам ҳаст, ҳар боре ки вориди ҳавлӣ мешудам, медидам, ки Нозанин сари зонуи падарам нишастааст. Падарам бо шавқ чизе ба ӯ нақл мекунад ва ба мӯйҳояш панҷа мезанад. Вақте ки маро медид, ҳатман бо баҳонае ӯро аз назди хеш дур мекард. Ҳоло эҳсос мекунам, ки ҳамон вақт падарам ба хотири маро наозурдан ин корро мекард. Ман зомини муҳаббатҳои як лаҳза ва хеле кӯтоҳи хоҳараки азизам шудам, вале имрӯз нози нозанинамон болои чашмои мо аст. Аз ҷонам зиёдтар дӯсташ дорам, зеро ӯ хоҳари ман аст, аз хуни ман аст, фарзанди падари бузурги ман аст. То кай ин дил бори ғамҳо мекашад, то То ки ин сар бори савдо мекашад, то ки андар хонаи дури падар хоҳари ман бори ғамҳо мекашад. Хастам аз ин аламҳо, хастам, хастам аз дарду ғамҳо, хастам, хастам аз бешу камҳо, хастам. Аз сафар меомадам, бехабар меомадам, рӯзи тавлиди ту буд, ҷашни умеди ту буд. Бар падар ман қар кардам хоҳарам, зиндагиро заҳр кардам хоҳарам. Сӯхтам аз рашку аз ғам, дар гирифтам аз алам, вой бар ман шармсорам хоҳарам. Гуфтам акнун меҳрию кам мешавад, зиндагонӣ саҳни мотам мешавад, зиндагонӣ саҳни мотам мешавад. Дар хумори меҳрубонии падар лаҳзаҳои умри ман кам мешавад, лаҳзаҳои умри ман кам мешавад. Аз канорат мегузаштам, дастҳои кӯчакат бар сӯи ман буд, чашмакони маъсумат бар рӯи ман буд. Хостам дарро бар рӯи ту бипӯшам, бар сарат борони хашмамро бирезам, лек оғӯшам ба сӯят бозу шуд, лек оғӯшам ба сӯят бозу шуд. Аз сару рӯят гирифтам бӯсаҳо, гиря кардам бар худу бар ғуссаҳо, гиря кардам бар худу бар ғуссаҳо. Гарду чанги доманатро пок кардам, нафрати худро ҳамон ҷо хок кардам, нафрати худро ҳамон ҷо хок кардам. Эй ғурури ту ғурури падарам, шаб чароғи сари гӯри падарам, хомиҳои наврасиямро бубахш, нозанинам меҳрубонам хоҳарам. Oh. Саломат бошед. Агар падараму падараш мебуд, шояд намеларзид, дастагулаш бузургтар мешуд, бо ҷасорат қадам мемонд. Хуб, саломат бошед. Биё, ин гули ту ай ҳама боло ана инҷа меистад. Аз номи худат, аз номи падарам.